салом ҳамватанони иззатманд, бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамкорӣ бо телевизиони тоҷикистон барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро бо шарҳи хабару гузоришҳои ҷиноятӣ ва дастоварду натиҷаи хизматии милитсия пешниҳоди шумо менамояд. дар студия бо шумо эҳсон абдуллозода. чеҳраи як нафар нашаҷаллоб дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода ошкор карда шуд. дар натиҷа аз ин нафари ба ҷомеъ хафнок наздики 6 килограмм вусои гуногуни нашадор дарёфту мусодира гардид. оиди мусодираи ин бори марговар гузориши ҳамкоронамонро тамошо кунед. таъсири зишту зиновари воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропӣ ба саломатии ҷомеа ва тафаккуру андешаи насли ҷавон кайҳо собит гардааст. ҷавобгарии сангин барои паҳну фурӯши ғайриқонунии ин маводи заҳрогин пешбинӣ гардидааст, вале нафарони алоҳида барои ба даст овардани манфиат мехоҳанд қасдҳои ҷиноятии худро роҳандозӣ намоянд. гарчанде кӯшишҳои онҳо аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус аз ҷониби кормандони вазорати корҳои дохилӣ пайваста пешгирӣ гардида воситаҳои нашадор аз муомилот боз дошта шаванд ҳам, аммо ҷинояткорон роҳу воситаҳои навро ҷӯё мешаванд. аз ҷумла ҳафтаи сифарҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода зимни доир намудани амалиёти махсус ҳадафи боз як нашаҷалоб барпо дода наздики 6 килограмм воситаҳои нашаддори афён, ҳашиш ва кристаллро мусодира намуданд. ҳангоми доир кардани коркардҳои оперативӣ шаҳрванд Маҳкаму Ҳусниддин соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи деҳаи Батоши шаҳри Турсунзода боздошт гардид, ки мехост ин маводҳои заҳрогинро ба муомилот бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст орад. дар рафти пурсиш гумонбаршуда иқрор шуд, ки ин воситаҳои нашаддорро аз як ҳамаслаки ҷиноятпеша шаҳрванди Афғонистон дастрас кардааст. ман соли 2000 дар ҷумҳурии Ӯзбекистон барои ноқонунӣ гузаштани граница суд шудам. ман тӯли сол мешавад, ки моддаҳои нашадорро тариқи сомонаҳои интернет, тариқи закладка харидорӣ менамоям ва тариқи закладка мефурӯшам. ин маротиба кормандони шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Турсунзода маро дастгир намуданд. ҳашиш ва кристалл буд. аз ҳар як килоаш $300 фоида медидем. айни ҳол оид ба ин қазия тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар пешбурди тафтишот қарор дорад. дар доираи чорамини оперативии ҷустуҷӯи кормандони раёсати мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ як нафар сокини шаҳри Норакро боздошт намуданд, ки ӯ дар дорухонааш дороҳои лирика ва трамадолро бе дорухати тайбон ба фурӯш мебаровардааст. шаҳри ин ва боздошти як нафар паҳнкунандаи воситаи нашадор дар гузориши навбатӣ. муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор ё моддаҳои психотропӣ аз ҷиноятҳоянд, ки ба муқобили саломатии аҳолӣ равона карда шуда метавонад ба одамон зарарҳои гарони иқтисодию иҷтимоӣ ва ҷисмонӣ расонад. вобаста ба ин кормандони мақомоти корҳои дохилӣ назоратро аз болои муомилоти қонунии ин мавод пурзур намуда далелҳои ғайриқонунӣ ба фурӯш баровардани дороҳоеро, ки дар таркибашон моддаҳои нашадор доранд, ошкор менамоянд. аз ҷумла кормандони раёсати мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии маводи нашадори вазорати корҳои дохилӣ ҳангоми гузарондани амалиёти фаврии ҷустуҷӯӣ дар нуқтаи фурӯши доровории шаҳрванд Алиев Наврӯз соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи шаҳри Норак ошкор намуданд, ки ӯ дороҳое, ки дорои моддаҳои психотропӣ мебошад, бе дорухати духтур ба фурӯш гузоштааст. ҳангоми кофткои шахсӣ аз ӯ 650 адад бастаҳои дороворӣ бо навиштаҷотҳои лирика ва 500 адад трамадол ҳамзамон беш аз 1000 адад доровориҳои муҳлати истифодаашон гузашта дарёфту мусодира намуданд. аз рӯи нишондоди боздоштшуда ӯ муддати 2 сол мешавад, ки чунин ҳабҳои психотропиро бе дорухати духтур ба ҷавонону наврасон ва гирифторони бемориҳои нашамандӣ ба фурӯш бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст меовардааст. дар дорухонаи шифо кор мекунам ба ҳайси савдогар. ман аз маводҳои психотропӣ махсусан ба ҷавонон бе иҷозатномаи духтур мефурӯшам. муайян намуд, ки номбурда барои ба фурӯш баровардани чунин ҳабҳо иҷозатномаи махсуси мақомоти дахлдорро надорад. маврид ба зикр аст, ки ҳабҳои психотропӣ ба рӯҳу равон ва саломатии инсон таъсири зишт дошта танҳо бо дастури табибон барои доираи муайяни беморон тавсия дода мешавад. ҳамзамон аз ҷониби кормандони раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири вазорати корҳои дохилӣ дар натиҷаи роҳандозӣ намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шаҳрванд Бобоқулов Сафаралӣ соли таваллудаш 1985 истиқоматкунанда
кормандаи ноҳияи Синод дастгир карда шуд. муайян карда шуд ки боздоштшуда бо мақсади ифшо накардани амалҳои ҷиноятии худ муддати 1 сол мешавад ки аз ширкати хусусии Рентакард воситаҳои нақлиёти гуногун тамғаро ба маблағи аз 300 то 700 сомонӣ ба иҷора гирифта дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба паҳн намудани моддаҳои синтетикии нави метамфетамин машғул буд. номбурда ҳамарӯза тавассути барномаи иҷтимоии WhatsApp аз шарикони ҷиноятии худ аз махфигоҳҳои махсус воситаи нашаддори метамфетаминро ба даст оварда ба нафарони алоҳида мефурӯхтааст. инчунин бобоқулов Сафаралӣ дар дохили воситаҳои нақлиёти ба иҷора гирифтааш ба мизоҷони боварибахши худ барои истеъмоли моддаҳои сахттаъсир шароит фароҳам меовардааст. ман тӯли 1 сол мешавад ки ба харид фурӯши амфетамин сару кор дорам ва ман инро аз шабакаҳои иҷтимоӣ дастрас карда ва бо наздиконам ба фурӯш мегузорам. ба маблағ чанд қадар? ба маблағи 200-300 сомон. чанд қадар шуд? 1 грамм шуд? 1 граммашро 4 тақсим карда ба 4 ҳисса тақсим карда то 300 сомон 400 сомон ба фурӯш мегузорам. аз дохили воситаи нақлиёт 2 адад найчаҳои пластикӣ ҳамчун далели шайъӣ ёфта гирифта шуд ки ин далели гуфтаҳои боло мебошад. ҳангоми дастгиркунӣ аз номбурда як миқдор метамфетамин ва ҳашиш дарёфту мусодира карда шуд. айни ҳол барои муайян намудани дигар ҳамаслакони ҷиноятии номбурда чораҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ идома дорад. вобаста ба ҳар ду далел корҳои тафтишотӣ идома дорад. мақсад аз татбиқи ҷазо ислоҳи содиркунандаи ҷиноят аст, аммо на ҳамеша маҳкумшудагон баъди адои ҷазо ислоҳ мегарданд. дар натиҷаи дӯр намудани чораевнаи оперативи ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор як ҳолати ғоратгариро ошкор намуданд ки аз ҷониби як нафар пешшуда анҷом дода шудааст. шарҳи ин ва 2 далели ҷинояти дуздӣ дар гузориши навбатӣ. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор бо доир намудани чораевнаи оперативии ҷустуҷӯӣ 3 ҳолати ҷиноят бар муқобили моликиятро ошкор намуданд ки дар натиҷаи созир гардидани ин ҷиноятҳо ба ҷарбдидагон зарари молумулкӣ расонида шудааст. шаҳрванд Шукуров Шӯҳрат Ниёзбекович соли таваллудаш 1978 сокини ҷамоати деҳоти Деҳқонободи шаҳри Ҳисор ки пеш 2 маротиба барои содир кардани ҷинояти дуздӣ дар кишвар ва 1 маротиба барои одамкушӣ дар Федератсияи Россия суд шудаву нисфи умри худро дар маҳбас сипарӣ кардааст, ислоҳнопазир боқӣ монда пас аз 4 моҳи ба озодӣ баромадан боз ба ҷинояти ғоратгарӣ даст задааст. номбурда аз банкомат маблағ гирифтани як нафар ҷавонзанро мушоҳида намуда ҳангоми расидан ба ҷои беодам дар кӯчаи Бобуҷон Ғафурови шаҳри Ҳисор ба ӯ ҳамла намуда ба таври ошкоро ҳамёни ӯро ки дар дохилаш 4240 сомонӣ ва телефони мобилӣ қарор дошт мавриди ғорат қарор додааст. зарари расондашуда ба ҷабрдида наздики 7000 сомониро ташкил медиҳад. ман 2 бор дар тоҷикистон шиштум дузди қатъӣ, як бор дигар Россияда шиштум одамкушӣ қатъӣ. омадим 10 сол шиштум омадим 4 моҳ пеш ҳаминҷа як занака дидим, пул снимат кард, рафтам сумкаша диздим, гирехтам. дар натиҷаи мақсаднок амалӣ намудани коркартҳои оперативӣ Шукуров Шӯҳрат боздошт ва хавфи содир намудани дигар ҷиноятҳо аз ҷониби ӯ пешгирӣ карда шуд. далели дигар боздошти шаҳрванд Баротов Муҳиб соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд бо гумонбарӣ ба ҷинояти дуздӣ мебошад. Баротов Муҳиб низ қаблан барои содир кардани ҷинояти дуздӣ суд шудаву боз такроран ба ин шакли ҷиноят даст задааст. номбурда манзили истиқоматии Беҳбудова Парвина сокини деҳаи Ваҳдати шаҳри Ҳисорро ҳадафи дуздӣ қарор дода аз шароити барои худ мусоид яъне набудани соҳибхона истифода карда вориди манзили истиқоматӣ гардидааст ва дар он ҷо 2500 сомонӣ пули нақд ва тиловорӣ ҷамъ ба маблағи 18300 сомониро пинҳонӣ тасарруф кардааст. омадам дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Ваҳдат ҳамон як ҷой ба дуздӣ ба дар омадам 2500 сомон пула гирифтам рафтам. инчунин кормандони шӯъбаи мазкур як ҳолати чорводуздиро низ ошкор намуданд. шаҳрванд Бердиев Оятулло соли таваллудаш 2000 ки пеш барои фирор аз хизмати ҳарбӣ суд шудааст бо ҳаммаслаконаш Шакимов Беҳрӯз, Шукуров Самандар ва як нафар ноболиғ аз деҳаи хушманзари шаҳри Ҳисор як сар говро шабона тасарруф намуда забҳ намуданд ва мехостанд ҳамчун маҳсулоти гӯштӣ ба фурӯш бароранд. ҳангоми интиқол додан аз ҷониби кормандони милитсия ин гурӯҳи ҷиноятӣ боздошт карда шуданд. бо ҳамроҳии ҳаммаслаконам шаби 30 апрел ба деҳаи хушманзар рафта як саргова дар лаби дарё афтонда куштем. ба он мошинамон гӯшта бор кардем,
باید چوغای قلم می‌آوریم می‌گرفتند ما را کارمندای میلیسیا دستگیر کردند چوغای قلم. وابسته به حالت جای داشتن نسبت شکروف شهرت با دسترسی ماده 248 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان نسبت باروتوف محیب بردیف آیت‌الله و هممسلکان بردیف آیت‌الله با دسترسی ماده 244 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده در پیشبرد تفتیشات قرار دارد. جنایتی قصداً رساندن ضرر وزنین به سلامتی را با استفاده از مشت و لگد شهروند رحیمов наврӯз соли таваллудаш 1989 استقامت کننده شهری ترسونزاده صادر نموده به جوابگری جنایتی جلب گردید. نام برده در حالتی مستی به یگان اساس با محافظ یکی از نقطه‌های سوزشواری در شهری ترسونزاده در افتاده او را مردی لطوکوب قرار داده است که در نتیجه جبریده جراحت‌های وزنی جسمانی برداشته عین حال در بیمارخانه در حالت بیهوشی قرار دارد. گزارش در این خصوص شب 6 ایولی سالی روان تخمیناً ساعت‌های 1:30 یک نفر در حالت مستی به نقطه فروش سوزشواری واقع در شهر ترسونزاده محله پنجم حاضر شده با محافظ شریپوف تاشپولات میرزویویچ سال تولدش 1960 استقامت کننده شهر ترسونزاده جماعت دیهاتی نوآباد دهه استقلال در افتاده نام برده را مورد لطکوب شدید قرار داده است. حالتی مذکور توسط کامرای نظارتی نقطه فروشی سوزشواری پررز ثبت کرده شده است. با دایر نمودن چهاربنی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان شعبه منطقوی مبارزه ضد جنایت متشکل وزارت کارهای داخلی در گروه ناحیه ایسار شخصیتی گمانبر جنایت در گرماگرمی آشکار و او دستگیر کرده شد. این نفر شهروند رحیمов наврӯз عبدالمجیدویچ سال تولدش 1989 استقامت کننده کوچه اسماعیلی سامانی شهر ترسونزاده می باشد که در حالت مستی ترتیبات جمعیتی را ویران نموده به سبب مردی کلانسال را لتو کوب نموده است. من شب پنجم به ششم ساعتی 1:30 شب در حالت مستی به заправкаи پنجمی شهر ترسونزاده آمده محافظتگرش را زدند. در حالت مستی غلطی یک کارمند دیگه شم از جوانان خواهشمندم که عرقخوری نکنند. من اینا یک کس زدم پشت پنجره رفتم ای کاری کردگیم پشیمانم. بازداشت کرده در حالت مستی دست به جنایت زده است که حالت وزنی کننده جنایت به حساب می رود و بعد صادر نمودن این جنایت او در منزل زیستش پنهان گردیده با اطرافیان معاشرت نکرده است تا اینکه کرداری او آشکار نگردد. قید کردن ضرور است که محافظ نقطه فروشی سوزشواری شریپوف تاشپولات از جراحت‌های برداشته‌اش در بیمارخانه بستری گردیده تا حال در حالت بیهوشی قرار دارد و وضع سلامتی نام برده وزنین ارزیابی گردیده است. وابسته به حالت مذکور با دسترسی ماده 110 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان نسبت رحیمov наврӯз پرونده جنایتی آغاز گردیده او در حبس پیشکی قرار دارد. اینجا رسیدیم به انتهای برنامه امروزه. در خاتمه چون همیشگی روی قانون و انتخاب راه درست زندگی را توصیه داده امیدواریم که با دیدن خطای دیگران حیات و سلامتی و زندگی آباد خود را حفظ نموده فردایتان را از امروز بهتر می سازید. تا دیدار نوبتی خیر.